ассалому алайкум дӯстони азиз, мардуми ютуб подписчикои канали Хонатеҷе, ҳама кас ҳастозен. Имрӯз 17 апрели соли 2025 сол навор кардем, навори хонаҳо. Барои реклама муроҷиат мекунем. Замин, мошин, хона чизе боша рӯй кунен. Ҳамин рӯза навор қариб ним соат бовар кунен, ҳамаи ҷо хона рӯй кардан. Заминои арзона кам рӯй кардан. Аз 50 000 сомон замин сар мешава. Просто тамошо кунед, хонаҳои кредит ҳаста бача азизо. خب بعداً خانه های نزدی حولگی کوارتیرهای فروشی است. یکچند اکد خانه ها در کرای خلاص بهترین نوار یکچند اعلان های دیگه اعلان تون میکنین تماشا کنین. برای رکلام حتما مراجعه بکنین. زمین ماشین چیزی باشه روی کنین رکلام میکنین فروش میگذاریم. این روزا نواری درست تا آخر تماشا کنین. به خاطر پیشرفت کانال خونتجه نفری که میمون هستین خوش آمدین. لایک ها را بجقین، در کانال پادپیسه کنین. چیزی باشه روی کنین رکلام گزارش میکنیم. حرکت میکنیم در کوتاه‌ترین مدت فروخته بودیم بچه عزیز. نوار سر میکنیم تا آخر تماشا کنیم برادر عزیز. میگه السلام علیکم دوستانی عزیز. ما در خانه نزدی حولگی از ناحیه 5 در کرای ремондор или без ремонт фарқ надора. Сумаш 40% шаметем. мондагиш ҳар моҳа меспорем. аз 90 000 то 110 000 сомона мехарем. дар ватсапмон кадомитон дорен нависонен. мақсад мега ки чотка хушру када масиҳат мекунем иншоалло муомилаи сосқатӣ ҳар моҳа меспорем. 90 то 110 000 50% 40% мета бача азиз. кадомитон дорен акара дастгирӣ кунем. просто камтарак шароитшон старакай илтимос кардан ки дастгирӣ кунем. аввалин хонаи фурӯши имрӯза. ассалому алайкум подписчикои канали Саудо ТВ, мардуми дураи ватан, мардуми ютуб, хонахарои муҳтарам. хонаи фурӯши назди ҳавлигӣ дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ. адресора бо диққат гӯш кунед бача азиз. ҷамоати Фрунзия, деҳаи Янги Турмуш. 7 сотих ду дар хона. чихеле ки дар видео дидисен фасон када наворш кардем. хонаҳо барак, чор тараф маҳкам. нигоҳ кунед. дохили хонаҳо ремонт кардагӣ барои зиндагӣ кардан тайёрай дӯстон. қолинтона мепартенда зиндагиро сар мекунед. ина дуюм хона. боз маълумоти пурраша аз ҳами соҳибмулк мегирен. ҷамоати Фрунзия, ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ, деҳаи Янги Турмуш. 7 сотихаҳай духонагаҳай 175 000 сомонӣ мега. бача дар 175 000 сомон шумо ҳамин хонаро метонен бихарем бача азиз. хоб духонага 7 сотиха баня аловхона дора, об свет дора. хеле шароит камай дӯстон. мактаб, масҷид, мағозаҳо наздикай. ҳуҷҷатҳо боша ҳамаш садфоизаай. рақамҳои ватсап дастӣ мегзорем. худотон бо маълумоти пурраша аз соҳибмулк мегирем бардор азиз. лайкҳоро монен чӣ молу маҳсулот бошад дар ватсап роӣ кунен. дар боло тарафи дасти роста бинен рақамҳо барои реклама мондагием. чизе ки боша роӣ кунен дар канали Саудо ТВ рекламаи фасонаш мекунем. боз плюс дар тиктоки инстаграм реклама када ҳамин ҳаракат мекунем дар кӯтоҳтарин муддат савдо кунем. боз нигоҳ кунем хонада ҳама тараф маҳкам кардагӣ, боз симемлоко вардагӣ, бениҳоят симемлокиси овардан далнеши касе мегира худаш бо ҳамо забора баланд мекунад. ина ҷӯйбори обу. хоб 175 000 аз уми канали мо Саудо ТВ занг зарен. худохоҳад бо арзонтон мекунад. деҳаи обод дӯстони азиз, ҳама тарафа қонун қоидаш хатӣ. мақсад касе мегира ина марамад ошашава бигирен. лайкҳоро монен, подписатсия кунен, навора падилиса кунен, номерои соҳибхонаро дӯстотонро рой кунен бардор азиз. зинда бошем. дӯстон мегзарем ба дуюмин замини фурӯшие ки дар канали Хонатеҷе тамошо кардем. замини фурӯшӣ роӣ карданд ки дар ваҳдат замин дар байни деҳаи Абдурасулеву Шамақ қарор дорад. Абдурасулеву Шамақ қарор дорад. общий масоҳаташ 4,7 сотих замин будааст. аз пеши станса 5 километр дур. роҳ асфалтай то роҳи калон. мақсад асфалт кардагӣ. мактаб, масҷид дора, ҳоҷатхона дора, баня дора. хоб гирдаш маҳкам. як мошин қум дорад, як мошин бошад
смс ҳам дора. хулас боз маълумоти пурраша қатъи ака чахчах кунен. нарх 110,000 сом. маълумоти пурра занг занед бача азиз. дӯстон, мегзарем ба сеюмин квартираи фурӯшии роҳикардагӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае, ки дар шаҳри Леваканд, Сарбанди Пешина, дар Борбади 2, дуюм падез, дуошиёна мега. дуюм ошиёна, хулас 3 ҳуҷра, 72 квадратни метра, ҳаммом ва ҳоҷатхонааш ҷудо-ҷудо, дар наздикии мактаб, мағоза, масҷид, садик, аптека қарор дорад. ҳамаш ҳастае. ҳуҷҷатҳо без камбудӣ 100% кардагӣ. хуб, харидори аниқ бошад, харидори ҳақиқӣ бошад, агар бо чизу чорааш савдо мешавад. нарх 380,000 сом. маълумоти пурра занг занед. худотон хонаро далчи тамошо кунед бача азиз. лайкҳо рамонед дӯстон, подписатсия кунед. чизе боша рӯй кунед, наворҳои баъдина дар ютуб, тикток, инстаграм рекламаш мекунем, фурӯшта мегузорем. мегзарем ба чорумин мошини фурӯшӣ. хундай аванте рӯй карданд, ки мордаи зур. дар хонатеҷа бовар карда даже мошин рӯй мекунанд, ки иншоалло савдо мешавад. наворои мо тамоми интернета фаро гирифтага. хоҳишай ҳаматон бача азиз, ҳамун нафарое ки дуздӣ мекунед видеоҳои мора, мақсад ҳамун худтон тайёр кунед бачаҳо, меҳнат кунед. ҳамин шартаи навори як каса гирифта бо ҳама ҷо дар реклама кардан. бовар кунед, занг мезанад, ки ака биги хонама, ки фурӯхтам, уш реклама кардай, иш реклама кардай. ҳамин нагирем бача азиз, илтимос. мо не худмон яхшо кор кунем. хундай аванте солаш 2007, ноҳияи Ҷалолиддин Балхӣ, нарх 77,000 сомонӣ, бензини холӣ, объём 1.6, коробкаш автоматика. ҳуҷҷати солона дора, пробег пашти 41 километр кам, 17,000 километр пробег. мошин ягон расход надорад, 4 баллон 70%. хуб, 4 амортизатсия нав мондагием. занг занем. панҷумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ, заправкаи Фирӯза қарор дорад. 5 хона, 4.5 сотиқ замин. 2 хонаш баракай, 3 хонаш мақсад хонаи кришадорай. хуб, айпости Корвон 4 километр, ай раҳи Калон то хонара 250 метр, раҳо ҳама асфалт смен кардагӣ мебошад. об светаш доимӣ. хонаро 2016 сол сохтем. техпаспорти қарор дорад. алиши ба мошин дӯстон азиз. хулас худотон занг занен. нарх 315,000 сомонӣ. ҷои обод нигоҳ кунен, ҳама сабздарахтҳои калон калон. хулас мардум ҳама зиндагӣ дора. 315,000 сомонӣ мега. маълумоти пурра аз канали хонатеҷа занг занен.
бозоров тоҳирҷон мардуми шӯрободай дӯстон нигоҳ кунед и ака гум нашдай паспорта ба як картаи Европа дар тарафҳои Саховат сирк гум карда мега илтимос кадомитон мақсад ёфтен ё ки ягон дӯсту бародаратон можад ёфта ё ки меёва агар ҳози интернет ҳама тикток инстаграм кор мекунед амира битонен падилид кунед дар ҳамун сайтотон партонед савоб мешавад азиз. мегзарем ба шашумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ роӣ кардан дар ноҳияи Вахш ҷамоати биологӣ деҳаи Тайбед 4 хона плюс 8 сотиқ замин нархи зур 150,000 сомонӣ. адресҳои пураша гӯш кунед бача азиз. 4 хона дора ва калидораш ҳастай 2 дар хона 5 метра ва калидораш ҳастай хобвана алохона деволо хишти лоӣ обсвет дорад ба насос ҳам об гирем бо мешава беморхона ҳастай мактаб ҳастай маълумоти пуразанзани 150,000 сомон нархаш. ҳамин хонаҳотона дӯстон ҳаракат кунед видеонавор карда роӣ кунед баъд аз тамоми гӯшаву канори мо дар хона роӣ мекунад тамошо кунед аз ҳама ҷо ҳастай. мардими ваҳдат фикр накунед ки фақат хонаҳо ай клуба ё ки мардими хуҷанд фикр накунед хонаҳо ай душанбе ай либоҷо роӣ мекунад санадист. подписчикои канали Саудо ТВ эълона гӯш кунед нагзоронед хоҳишаи ҳаматон. имрӯз 17 апрелай фурӯши гибки камен ноҳияи Ёвон деҳаи оби мукӣ 1 метри квадратиш 70 сомонай. боз маълумоти пураша видеоша мондагием шумо тамошо кунед роҳат мекунед ака чӣ хел хуш мефаҳмонатона ҳамада дар кора чи 1 метри квадрати 70 сомонӣ 400 грамм клейда 1 метри квадрати метан мақсад рақами ватсапда худтон муроҷиат кунед. ноҳияи Ёвон боша агар то сентра дастафкаш бепулай хуб камтар дуртар боша бо мақсад бо маслиҳат мега ки мо шогирдам қабул мекунем кадоме ки ҳавасманд ҳастед марамат акақати чахчах кунем бача азиз навора тамошо кунед. Ассалому алайкум. Намо гибки камен мерорем. Намо гибки камен ай qola. Намо камен раисия. Не. Ира ай qola меброя 1 метр дарозиш 60 сантиметр паҳниш. Хисоб не. И сиё. Ай каришна. Каришна. Я бурудагиам чӣ хеле ки ҳамун соҳиби хона чӣ хеле ки заказ мекунад ҳамун хел буруда метиҳем. ранго любой ранг мо тайёр мекунем метиҳем. масалан ина ранги нигоҳ кунед ина и ранг и дигар ранго яма зард нест сафед 15% зард аралаш карда. Инай бу сиёҳу сиёҳ. Нейрам. Намо чӣ хеле ки махона ҳамон хеле ва вибр кунед инаи сафед чизош сурху сиёҳ инам хеле буровардагӣ инам хеле не гибки камена мешӯем хер қати мешӯи ё ки ҳамхел мешӯи шиланг қати мешӯи чӣ хеле ки боша ягон доғ дошта боша мерава и аловда дар намегира овда топ тоза мешава и ягон санг пангиш намереза и сангиш қати шикатурка
шкатырка қати чапа када бигири и гипти камен ҳамун шкатырка қати мерава ира чизост бисёр сахт меқаба бисёр мустаҳкам мекаба ҳозир мо ягон лой мешакем нигаҳ кунем хатон шоҳид шавем ина лой аз замин гирифтем ина мешакем ҳозир ина ҳамҷа мешакем нигаҳ кунем ина чӣ хеле ҳамасон мегирем ина мешувем нигаҳ кунем ки чӣ хел топ тоза бо мешавад инҷа чангу хоку любойчо бирасам шушта мумкин будаe мегзарем ба ҳафтумин квартираи фурӯшӣ рӯй кардагӣ. Квартираи фурӯшӣ рӯй карданд ки дар Душанбе дар ноҳияи Сино дар Зарнисорай. Ду хонаи 44 метри квадрата, доми 20 этажа, хона дар 20 этаж, 250 000 нарх. Лифтш мега 1 моҳ пас мешава, соз мешава. Ду хона хуб маълумоти пура занг занен 20 этажа дом 250 000 каси мехара аз уми канали Саудо ТВ ё ки хонатеҷа занг занашасист. мегзарем ба ҳаштумин матизи фурӯшӣ. Срочна матизи фурӯшӣ солош 1999 дар Душанбе, нарх 23 000 сомонӣ. Апашко бисёр вақт хоҳиш мекардем ки матиз монен, ина марамат занг занен. Бардори азиз, акое ки мақсад бо хоҳиш мекунем ки матизои арзон наво кунен, ина марамат 23 000 ка рӯй кардан, хулас каси мехара ошава. Бензини холӣ коробкаш механика, объёмаш 08 ай. Зарпафкаш мекунен, дига фурӯмӯш мекунад. Оё ба об гашаст ё ки ба бензин. Як сола ҳуҷҷат дора, мошин ягон расход надора, алишӣ намешава, утилизатсия дора. ҳуҷҷато боша 11 моҳай, 23 000 сомонакай. Занг за аз уми канали хонатеҷӣ салом расон. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Данғара, деҳаи Шаҳбур. айқади роҳи калон, роҳе ки фулоби Душанбе меравад 200 метр дур аст. این درون خانه ها یکم خونش اینش مهمان خونه. مهمانخونه‌ش هم ریمونتش 100%. این جای کتش حولیش 8 سوتیخه.
дар якумаш банияша, дар дуюм анҷомхонааш. Инҷа боша алонхонааш. Дари чорум оғилаш. Чо туалеташ. Каш дарахтам дора. 7-8 дарахт дора. Фундаменти пеши ҳавлиш баланд хушрӯ рехтагӣ. мегзарем ба даҳумин мошини фурӯшӣ ТКНГ роӣ кардан дӯстон, ки дар шаҳри Ваҳдат мақсад грузовои мошини боркаш солаш 2011 ҳамин ҳолат коробкаш механика дизелни нарх 20 000 сомонӣ ҳуҷҷату 1 сола ҳаста утилизатсия дора 20-аш мегем успед кинем бигирен мошини боркаш ранги портер дӯстон кадумитон хулас корбори деҳқонӣ мекунен ёки бор мекашен ина маромад қати яка чахчах кинен 20 000 сомонӣ 2011 сол маълумоти пара қати яка зангзам асия кинен бародар азиз лайко рамонен падилитса кинен подписатса кинен чизе боша роӣ кинен наворҳои баъд на рекламаи гизала када фурӯшта мегзарем бародар азиз наворҳои мекунем ҳамаш бари шумо манфиати шумо мегзарем ба 11-умин мошини фурӯшӣ Opel Astra F дар кузови хечбеки тозаҳак 97 солаш бача азиз нигоҳ кинен да солаш 97 ноҳияи данғара бензин газ объём 1.6 коробкаш механика утилизатсия документ солна дора 4 чарх навзадагием пачка чашкиҳош варид надорад дӯстони азиз 33 000-ош мегем касе мехара бо камбеш иншоалло савдо ҳам мешава 33 000 сомонӣ 4 та балони пачка қатияй маълумоти пара ака қати зангда чахчах кинед мегзарем ба 12-умин квартираи фурӯшӣ квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Фирдавсӣ маҳаллаи Гулпарвар ду хона 56 метри квадратӣ ҳамун нафарое ки мегуфтен аз Душанбе ака хонаҳои арзонмон мисол квартира ремонтдори зурмон арзонтар боша ина маромад дӯстон занг занем бигирен ша хоб 4 этажа мега дар якум этажа рақамҳои дастӣ WhatsApp мегзорем занг занен адресора гӯш кинен об светиш постоянӣ ҳуҷҷату 100% бания ва ҳоҷатхона ҷудо ҷудо ҳай мактаб наздикишта масҷид аптека бозори корвон наздикишта ба ҳама чизош бачавиги қабулш ки ба ҳама чизо қабулш ки мефурӯшаш ғайр аз ҷогаи хова тахаллу куса инора ки гирифтан фикр мекунем ки хуб нест чизи соҳибмулкай ремонти замонавӣ хона бо кирпич сохта шудагӣ доми 4 этаж дар аввалин этаж хонаи ма дар якум этажай дӯстон бовар кунен ҳаррӯза навор мекунем даже навор дар рӯзай камтар саросима мешем забон як лағиш дора як мепеча ҳамон хотир ин тарафоша камдоша қабул накунем азиз хоб 450 000 аз уми канали хонатеҷи ҳозир занг занем бародар азиз лайко рамонен падилитса кинен подписатса кинен чизе боша видеокарроӣ кинен ёки рафта хилмо наворош мекунем дар YouTube TikTok Instagram реклама мекунем дар кӯтоҳтарин муддат фурӯхта метавем бача азиз
мегзарем ба 13-умин квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ ҳастае, ки дар ноҳияи рӯдаки повороти Ленинград. Духонагаи 66 метри квадратии ҳамагӣ. Ду хонае мега 4 тиреза дора. Анаи квартира нархи котлаван ай, бовар мекунед бача азиз. хоб доми 16 этаж дар 8 этаж хона қарор дорад. нарх 335,000 сомонӣ. хона коробка. каси успед кард ош шава. хоб ба айроҳи калони мошинро мега дуюм дом иҷозати ремонт дора. 2 моҳ баъд мешава иҷозат хулас. хоб падезои дом шикатур кардагай. дом лифт дора. 1 квадраташ $450. нархи боша 335,000 сомонӣ ҳай. маълумоти пира занг занед барадар азиз. мегзарем ба 14-умин замини фурӯшӣ. ҳамин замин арзон буд, ба ҳам хотир дар ахир мондам, ки мақсад кадомитон сабр кард тамошо мекунед, оши ҷонтон шава. замини фурӯшӣ дар ноҳияи восеъ деҳаи Диржин Ибрат. нигоҳ кунеда 50,000 сомон мега. срочна фурӯшай. як кам аз шебен, як кам аз санги калон, 600 дона семенблокам дора. падарка ҳай. каси мехара 50,000 сомонӣ. мардими маҳалла ҳама зиндагӣ дора бача азиз. ҳама зиндагӣ дора. маълумоти пираша занг занед. дӯстон чизе буд, чизе хоҳиш кардем, рӯй кардем, ҳамаша навор кардем. хонаҳотона видео кунед ё ки талаб кунед хидмат рафта видео навор кунем ай пеш. реклама зурш мекунем. қонуну қоидааш қатӣ. ҳамин наворш мекунем. гӯё ки тамошобин ай пеш хонара дидеса бача азиз. ҳамин хел реклама гузорӣ мекунем. ҳаракат мекунем без посредник. хонатаҷаи Саудо ТВ ай бача азиз. хоб хулас маълумоти пира занг занед. лайкора монен, поделиться кунен, подписаться кунен. навора каси то охир тамошо кард, нависа ки ман то охир тамошо кардам, ждат мекунам ин комментарияра. зинда бошед, равнақ ба ҳаматон ки моро тамошо мекунед. хонатаҷи бош.